ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдом мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. якам хонаи фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ аст, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод дар деҳаи Гулистон. гуфтагааст ки то хонаро мега роҳи асфалти хушрӯ кадаги айду пара хона аст, обам дорад. 8 сотиқ замина бардорон, 3 дар хона кардаги тайёра ки якта веран, якта калидор, дута дига подвал мега дорад. дарахтони мевадиҳанда хона мега ремонту средняя срочно мега бо нархи арзон мефурӯша, мега 90 000 сомонӣ бардорон ки дар ноҳияи Муъминобод деҳаи Гулистон то хонара роҳи асфалта мега соҳибшон. срочно мега сум дарокай бо нархи арзон мефурӯшем, боз муомила мекунанд, яъне ки обсвеча дарахтони мевадиҳанда, дута подвал, як калидор, веран ҳастай. марҳамат, дигар маълумотош аз рақамҳои поёмда гирем. дар ин рақамҳошон ҳардушон кор мекунад. метавонед дигар маълумотро гирем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлиги асаббардорон қарор дорад дар варзоб. гуфтагии соҳибшон аз пост мега камтар болотара мега аз тарафи чап лаби дайрода мега соҳибшон, яъне ки замине боз як дига хонача дорад ки хоначаш нопурра мега ки хоҳен агар дар ин хона мисол ремонт карда дар тиреза часпонда зиндагӣ карда мешавад, яъне ки времика соза ки боз дар инҷа боз дарахтам дорад, дар пешаш оби дайро ҳаста ки бардорон 4 сотиқ замин ҳастай. ҳуҷҷатҳои замин мега 100% мега дачаи хуба мега ҷои природаи хуб, лаби об, яъне ки ҳамаш қоидави свечам гузаронда мешавад. ҳуҷҷатҳои хона 100% мега ира ҳамчун замин мега мефурӯшем 80 000 сомонӣ. боз мега кадоме ки харидори аниқа мега арзон мекунем ва вариантҳои алишам ҳаста, мошинкати алиш мекунем мега соҳибшон. кадоми сумкати мехарад арзон мекунем, кадоми мошинкати алиш мекунад алишам мешавад. марҳамат, дигар маълумотша гирем. ноутбуки фурӯшӣ навбатӣ аст. бардорон ноутбук қарор дорад ки дар Московск област мега город Красногорск мега пеши метрои Митино, яъне ки ҳама хел маълумот аст. дӯстони азиз, кадомиша ки нафаҳмидед аз соҳибашон мегирем ки электричка пашино, ҳама хел маълумот аст. яъне ки ноутбук мега сайзтаи нава мега, яъне ки сум дар кора мега мира срочно мефурӯша мега 15 000 рубл мега соҳибшон. хай бо ягон чиша мегзарем мега срочно бисёри баъд не камтарак мегзарем. документош, ҳуҷҷатош, зарядник ҳамаш мега қатиш пачка ҳастай, яъне ки 100% пачка не, ами яъне ки сайзтани нава мега, яъне ки кам сода бурдага бардорон срочно мега сум дар кора дар Москва. чӣ хеле гуфтам, город Красногорск гуфтага метро Митино. дӯстони азиз, намҷа ҳамаш навистага ҳастай, рақамошонам ҳастай. кадомитон мехаред марҳамат срочно. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги навбатӣ асаббардорон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дар Ленинский район мешавад, дар деҳаи Ҳасанобод гуфтагааст соҳибшон. дӯстони азиз, заминашон 6 сотиқ замин аст ки 14 хона кардаги аст ки якта калидор дорад, дар инҷа об свет дорад. соҳиби хона мега гирди хона маҳкам аст, шкатур монтаж, яъне ки дару тиреза мега часпонда метия мега соҳибшон, яъне ки амин чизе ки суме ки ҳозир меган қаддишон дару тиреза шкатур монтаж карда ҳамаша метиянд. дӯстони азиз, яъне ки бо нархи 120 000 сомонӣ. боз мегад савдо ва муомила мекунем, вариантҳои кредит, яъне қарза метиянд. ҳамин хел вариантҳо дорад. бо ҳамин хел хона мега чанд намуд дигар вариантҳои тайёршам дорем мега, агар хоҳен, яъне ки ба шумо дигар хел хонашам ёфта метиянд, яъне ки ҳамин ака худаш усту аст, лабои намуд усту, яъне ки дора хона нархҳои хонашон рости гап қимат нест, яъне ки мисол хонаҳои нағз мекунанд, яъне кори состоянии хуб кати проектҳои зуд доранд. марҳамат, кредит ҳамаи вариант аст, метавонед ки дар рақамҳошон занед бештар маълумота гирем.
хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар сарбаҳодорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт, дар колхози Россия деҳаи, яъне ки деҳаи Фалакон гуфтага аст соҳибшон, ҷои беҳтарина мегӯяд соҳибшон. Обшим хона 10 сотик замин аст ки 12 дар хона дорад ки бардор хона полни худ коттедж аст, яъне ки ранги сеошона аст ки проекти нав аст ки 13 ҳамаш полни худ часпондага аст, не ки хона коробка бардор камтар курш мондагӣ. ҷои чойлоби ангур кардага аст, гирди хона полни худ маҳкам аст, баня, ошхона ҳамаш ҳамо проектҳои баня амхали калидор пардор ҳамаш даруни ҳамин хона бад. Хона ранги сексия беҳад бад калон ки бардор азиз 12 дар хона дорад. Бо нархи 950 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз мегӯяд савдо ва муомила мегӯяд ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% омода. Об свет мегӯяд дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст маҳрама дар рақамҳо шуда аст, метавонед пуррақади дига маълумот гирен. 10 сотик замин 12 дар хона ҳуҷҷат 100% 950 000 сомонӣ муомила дорад. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар сарбаҳодорон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи ҷавонӣ гуфтага аст, яъне ки дар дачаҳои тангаӣ дохил мешавад. Бардорон шаҳри Ваҳдат деҳаи ҷавонӣ дачаҳои тангаӣ ҳамин хеле маълумот аст. обшим 6.6 сотик замин аст бардор ки қариб 7 сотик мешавад. як дар хона кардагӣ аст, як так кухнӣ, баня, ошхона ҳаст. боз ғайра 4 дар дига хона фундаментошам рехтагӣ тайёр ки дӯстон. пули свет мега уша додагӣ аст бардор пули светаш чандхайнаш, яъне споридага мега соҳибшон. гирди хона маҳкам аст, фақат як дар тиреза медорен зиндагӣ мекунед. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 140 000 сомонӣ. дар наздикии мактаб мега, яъне ки дар наздикии хона мега мағозаи калон аст, масҷид мега хело наздик аст, ҳама чизош дар назди амин замин аст. маърама дига маълумотша аз рақамошон гиред. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар сарбаҳодорон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол гуфтага аст соҳибшон, яъне ки наздикиҳои роҳи калонда. обши мега 6 сотик замин аст ки чанд дар хонаша нагуфта, яъне ки як 3 дар хона аст. хонаи дуошина аст бардорон, ҳаммом кухнишам дар дуни хона ҳаст. чанд дар хонаша аз худашон бардорон худтон аниқ карда мегӯяд даруни хонаҳо калон аст ки хона дуошина проектҳои нав аст. об свет мега дорад, яъне ки хона коробка аст, гирча маҳкам аст, шкатур монтаж кардага, фақат дару тиреза ҳамин хел кора мондага. срочно мегӯяд сум дар кола бо нархи арзон мефурӯшанд 150 000 сомонӣ. боз мегӯяд муомила мекунем бардор хона бо, яъне ки самимбулотҳои шикафати баланд карди омода шудааст ки дӯстони азиз хайбо аниқ карда мегирад. баъзе ҷоҳоша мисол арматур, яъне ки бетонҳои бақувват карди гирча маҳкам кардагианд. маърама дига маълумотша гиред, срочно сум дар кола мегӯяд, боз муомила мекунем. агар шумо махали хонаҳои фурӯшии замин, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан барои реклама дорен, метавонед ки маълумоти пурра қатъи сурatoш дар номери ватсап имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. квартираи фурӯшии навбатии сарбаҳодорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст соҳибшон. хайбо маълумоти аниқша мегӯяд дӯстони азиз ки кӯчаи Ҷаббор Расулов гуфтага аст, хонаи 75, яъне квартираи 75 ноҳияи Сино дохил мешавад. дӯстон кадом мешавад ки нафаҳмед, аз соҳиба шумо мегирен. як хонага квартира аст ки дар сеюм ошуна қарор дорад, 22 квадрати метр ки открити лестница. об свет мега дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом шаст, ремонти хона ремонти хубай, яъне ки ҳамаш қоида аст, фақат медоред зиндагӣ мекунед. бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем дӯстон ки дар сеюм ошуна қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст маърама дига маълумоти пурраша аз рақамошон гирем, фақат одамони харидор мега беҳуда занг назананд. аз шумо хоҳиш боз такрор шавад ки лайки бепул мондана фаромӯш накунед. квартираи фурӯшии навбатии сарбаҳодорон инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ки бисёр баҳодорон хоҳиш карданд ки аз шаҳри Душанбе квартираҳо бисёртар шавад. баҳри шумо маърамат квартираҳо фақат аз шаҳри Душанбе дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар профсоюз гуфтага аст соҳибшон. духонага квартираи баҳодорон дар дуюм ошуна қарор дорад, 40 квадрати метр аст ки об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш, яъне ки ҳаста мега соҳибшон. квартира мега, яъне ки дар профсоюз мега аз магазини ёвар мега камтарак поёнтара мега дӯстони азиз ки ҳамин наздикӣ шуда.
дар пеши квартира мега майдончаи варзишӣ, майдончаи кӯдакона, мағоза ва мактаб ҳамаш дар пеши квартира ҳаста. мега гирду ванаи квартира мега ҳама тинҷу осудагия мега соҳибшон бо нархи 309,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мега яъне ки срочна мега сомон кори арзон ва муомила мекунем. Марамат хай дигар маълумотшо аз рақамошон гирем. квартираи фурӯшии навбатии Саббардро инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт, дар райони Шоҳ Масъуд гуфтагааст, дар колхози Россия пеши ресторани Аминҷон мегӯяд соҳибшон. Духонага квартираи Саббардро дар сеюм ошӯна қарор дорад, 42 квадрати метра. Обсвет ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, калидор, яъне ки хона мегӯяд ремонти евроремонт кардагааст, ремонти беҳтарин, яъне ки термикс ҳам дорад, оби гарми хунук ҳастай. Срочна мефурӯшад мега бо нархи 280,000 сомонӣ, бардорам ки духонага квартира ҳастай дар сеюм ошӯна 42 квадрати метр. Кадоме ки мехарад наличи мега сумкади бен аз пеш бинем мега боз савдо мекунем, ҷош ҷои нағза мега соҳибшон ҳама чизои лозимӣ дар наздикиш ҳастай. Маълумот дигар маълумотошо аз рақамошон гирем, фақат барои одамони харидор. дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед. квартираи фурӯшии навбатии Саббардрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Жилмасив гуфтагиастай соҳибшон. Духонага квартираи Бардрон дар якум ошӯна қарор дорад, 34 квадрат метре ки доми се ошӯна мегӯяд соҳибшон дар якумаш қарор дорад. Ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, обсвет ҳастай. Ремонтша мегӯяд нав кардагаем соҳибшон духонагаи квартира. дӯстон, срочна мега мефурӯшад бо нархи 283,000 сомонӣ. Кадоме ки харидори аниқ бошад мегӯяд биёд квартира аз дарунаш бинад, боз мегӯяд муомила ва савдо мекунем, хона беҳтарин ҳамаи шароитош муҳайё ҳастай, яъне ки тайёра медорем зиндагӣ мекунем. Ба кадоми шумо дӯстон агар ки маъқул бошад, маърамат дигар маълумотшо аз рақамошон гирен. Агар ки дӯстон бозам агар такоша узр мехоҳам ки меҳнатои моро қадрдонӣ кунед, лайкто намонед, чӣ хонае ки ба шумо дар кор ҳастай дар комментария нависед. Албатта мо ҷудо карда дар видеои оянда хонаи гуфтагӯтон пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатии Саббардрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 9 километр гуфтагиаст соҳибшон, болои бозорча, назди Садиқ масҷид, мактаб мега ҳамаш дар наздикӣ мегӯяд квартирае. хоб дӯстон, квартира духонага ҳаста ки дар шашум ошӯна қарор дорад, 45 квадрати метра. Обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, отоплени ҳамаш мега пайваст кардаги ҳастай. Ремонти хона, ремонти беҳтарин, ҷошам ҷои нағза мега ҳамаи чизои лозимӣ дар наздикиш ҳастай. Кадоме мега харидори аниқ боша мега квартира биёд аз пеш бина мега дарумша, баъд яъне ки савдо мекунем мега бо нархи 250,000 сомона нархуш, яъне ки боз мегӯяд ҳамира савдо мекунем, харидори аниқ бошад. шаҳри Душанбе, 9 километр пеши болои бозорча гуфтагиастай соҳибшон. ба кадоми шумо ки маъқул ҳастед, маърамат дигар маълумотша аз рақамошон гирен. шумо агарам хали квартираи фурӯшии хона, замин, квартира, ягон мошин, ягон гов, мол, техника дошта бошед, метавонед ки дар номерои имо ватсап рӯй кунем, маълумотша қатъи сураттош мо дар видеои оянда фурӯш рекам монем. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. То видеои оянда, худо нигаҳбони шумо, то видеои боздид.